ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз хуб 20 феврали соли 2026 сол навор кардем. Навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ тамошо кунед. дӯстон азиз, навори хонаҳои арзон мешава. Бо диққат тамошо кунед. бовар кунед, иншоалло беҳтарин навор шид. беҳад хонаҳои арзон шид. иншоалло ки маъқултон мешава. Тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки мақсад барои реклама дорем, дар WhatsApp рой кунед, рекламаш карда фурӯшта мегзорем. ҳамин видеое ки гузоштем бачаҳо, павратски наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорен рой кунен. худо хоҳад Саудо ТВ дар хизмати шумост. навор мекунем дар якчанд YouTube каналҳо, дар TikTok, Telegram, Instagram. ҳаракат када дар кӯтоҳтарин муддат савдо када метем. навора хушро тамошо кунем бачаҳо азиз. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кулобай, дар маҳаллаи Чаманзорай, дар қитъаи Шашай, пеши мактаб, наздикии масҷид, наздикии поликлиникада қарор дорад. қитъаи 6. ду хона 6.5 сотиқи замин дорад. 185,000 сомонӣ нарх дорад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-ша мегзорам. аз уми канали мо занг бизанем бача азиз. ду дар хона дора баракай бачако. ремонтош не ки беҳтарин фасон ремонт кардагиай. 4 тараф маҳкам кардагӣ. 6.5 сотиқ замин дора. хуб, масъалаи светаш мисли дигар ҷо бачаҳо, мақсад мурданаш кам ай. мақсад свето бисёртарак метавонад азиз. масъалаи хуб овуш ҳозирашта вадовоз бурдестай, яке ҳамо учочкора гузарондан, шлангҳои ова гузарондан худохоҳад ба наздикӣ мекушоянд. баъдан ҳоҷатхона дора, анҷомхона дора, баня дора. хулоса дӯстон, 185,000 аз номи канали мо акақатӣ занг бизанен, маслиҳат кар бигиренеш. дӯстон, хонаи назди ҳавлигии навбатии мо нигоҳ кунед ака. 3 комната, 2 сотиқ замин дар Истиқлол 3, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 3 комнатага 2 сотиқ замин дора. шаҳри Душанбе, Истиқлоли 3 будааст. 360,000 сомон нархаш. иншоалло ки бо муомила дора. одамое ки аз ҷои обуд мақсад хонаи назди ҳавлигӣ гуфтесен, ина марамад 360 савдо дора. 2.5 сотиқ замин, 3 дар хона, таъмири миёна, об ҳаст, свет ҳаст, райони Ленский, Истиқлол 3, шаҳри Душанбе. дӯстон азиз, беҳтарин вариантай зангзам аст, якам бигиренеш. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшии имрӯза. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин дом қарор дорад бача азиз. доми замонавӣ, якхонага квартира дар 5 этаж, масоҳати 44 метри квадратӣ. 44 квадрат якхонага бачака азиз.
дар ноҳияи бобоҷон ғафуров памядник мега дӯстон азиз 218,000 сум нархаш. 218,000 сомон иншоалло боз савдо мешава. ина дӯстон марамад аз ноҳияи бобоҷон ғафуров. телефоншона мегзорам ахириш 100 занг зам масия кунен. доми тайёр мега иҷозати ремон ҳастай 44,8 пашти 45 квадратни метрай метавонен амира духонагай фасонш кунен. далши маълумот далши суратоша занг зада бигирен бачаҳо пурсоншин. ва дӯстони азиз кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудага бачаҳо азиз силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунен канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара даромада тамошо кунед. дӯстони азиз мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуконата квартира бачаҳо азиз. ин квартираон чӣ хеле мебинем бачаҳо азиз дуконатагаҳай дар 5 этаж масоҳати 43 метри квадратӣ дар Тетси шаҳри Бухтарайку бачако як ҷои зур дора ана ҳамуҷа қарор дорад дӯстон азиз. шаҳри Бухтар Қурғани Пешина 300,000 мега иншоалло боз савдо мешава. одамое ки аз Тец мақсад хонаи мисол чӣ хеле мегӯям ки духонагаи фасон кофтестен ина марамад бо нархи дастрас бачако азиз 300 та духонагаи фурӯшӣ дар этажи 5 доми 8 этажа лифт дора иҷозати ремон ҳастай. маълумоти пураша занг зада бигирен. пушти мактаби 12 300,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ами доме ки мебинем дӯстон ин проект шай проект дом бачаҳо азиз. ду комната 64 квадрат мега. ду комнатагаҳи масоҳати 64 квадратара. хоб нарх мондан 180,000 сомон иншоалло бо муомила дора. ин квартире ки шумо дидестен дӯстон медонед як ҷой шаҳри Ваҳдат наздики стансияда қарор дорад азиз. срочно харидор аниқ занг зана. мошинам қабул мекунем варанти иваз ба мошинам дорем ба суми нақд ами 64 квадрата 180,000 мегем бо иншоалло савдо мекунем. одамое ки аз Ваҳдат аз пеши стансия хонаи арзон квадрати калон гуфтесен марамад занг бизанем пурсоншин. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 комната масоҳати 8 сотиқи замин. одамое ки аз Ваҳдат хонаи назди ҳавлигӣ кофтестен ина дӯстон варианти беҳтарин. ами Саудо ТВ дӯстон чизе ки қабул мекуна чизе ки мақсад дарёфт мекуна ҳамаша ҳаракат карда бо маълумотҳои пурра пешниҳоди шумо пешниҳоди тамошобино мекунам бачаҳо азиз. шаҳри Ваҳдат 150,000 сомонӣ. нигоҳ кунед варианти беҳтарин дӯстон азиз. бениҳоят варианти хубай бачако. шаҳри Ваҳдат деҳаи Гулакандоз 3 хона 8 сотиқ замин документу 100%, 150,000 ремонтуш хай дидесен кадом ҳолатда қарор дора. далши маълумот занг зада бигиренеш. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар соколни этаж одамое ки маблағотон камай мақсад хонаи тайёр кофтестен ина дӯстон азиз духонага квартира бо масоҳати 50 квадрат 50 квадрат ремонти мақсад беҳтарин кардагӣ ми сум дар кор савдош мекунанд. квартира дар Ваҳдатай детский садик мега хоб эрме се анамиҷа дӯстон қадра дар соколни этаж 255,000 сум нархаш срочно фурӯшӣ дар пеши садики эрме се.
мактаб банлиса пешашда қарор дора. Нарх 255,000 бо муомила дора. Дар Соколни баъд аз якум этаж падвал бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дукомната квартира. хоб дар шашум этаж бо масоҳати 67 квадратни метр. 67 квадрата дукомната гардсон азиз. дар ноҳияи ёвон гастроном мега 265,000 сомон нархаш иншоалло муомила меша. Этаж 6 этаж. Шашум этажсон азиз. Общий доми 6 этажа. Комната 2 квадрат 67. Ёвон пеши гастроном дахол дора. Документҳо 100%, ремонт коробка, новостройка хулоса дӯстон азиз. Занг зада маълумоти пурраша бигирен. 265,000 сомонӣ. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен. чизе ки даркоред дар таги комментария нависонда монем бача азиз. иншоалло мо навор мекунем, пешниҳодҳо мекунем бачака азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира бо масоҳати 35 квадрат. 35 квадратни метр дар ҳафтум этаж бо нархи 260,000 савдо мешава. ина марҳамат беҳтарин вариант. агар ки харидории серьёзӣ боша бо савдо ҳам карда мешава бача азиз. шаҳри бохтар, қурғани пешина, Садиқи Аминҷон, доми 7 этажа, хона дар ҳафтум этаж. хоб дом мега лифт надора. 15 рӯз пас ремонтош буд мешава бача азиз. ина марҳамат 35 квадрат 260,000 шаҳри бохтар, қурғани пешина. занг бизанед, маълумоти пурраша бигирем бачаҳо. чизе буд, чизе ёфтем, чизе роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. ана буд далши барои реклама ватсап мегзорам. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудага бача азиз. силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.